ассалому алайкум дӯстони азиз, аллоҳ хайртутия. рамазонтон муборак. Қарор дорем дар бозори мандарин дар дим этаж ба барин аптеки гизаште бародаро магазини исломӣ як хоҳари хелму ки тамоми доруҳои табиӣ ва гиёҳӣ мефурӯшад. ҳамин доруҳое ки дар мағозаи мо ҳастанд дар ҳиҷома дар ҳамин ҷоям ҳастанд. аммо беҳтару хубтар и барои чие ки дар инҷа тамоми либосҳои исломӣ занонаам мефурӯшанд. метавонед турецкия навоз иншоалло рӯзҳои наздик кушода мешавад, метавонед бо ман сиёмка мекунам бихаред. бародаро азиз, тамоми духӣ, таспеҳ, яъне ки барои чӣ мегӯям простатит, барои харобкунӣ, барои фарбикунӣ, барои баъзе кремҳоу равғанҳо барои модаро ҳастанд, занона истифода мебаранд. эҳромҳо бо читон бигӯм тоқиҳу таспеҳу шампуни занона, яъне ки равғани моҳӣ, зубнои паста, собунҳо, асал ва оби замзам. хулоса аз ин чӣ гуфтанем дӯстон, тамоми ҳамин маводҳо доруҳои табиӣ шифоӣ ва барои занҳо чизҳои нозуки ки ҳакамаи номбар карда намешавад дар ҳамин магазини хоҳар ҳастай. адресҳо ва рақам дар рӯи экран ба дили пар биёед, рақамҳо занг бизанед. илтимос фақат хоҳиш мекунем имкона боша хоҳарҳо занг бизананд ки модар шавҳар дорад, зиндагии хушона доранд. худованд хайр кунад. илтимос видеоро дастгирӣ кинед. ҳамчунин чӣ мегӯянд шердилон модарҳои азиз ки ҳастанд, алҳамдулилла меҳнати ҳалол савдо мекунанд ва зиндагишона ҳалол пеш мебарад. аллоҳ баракатун диҳад ки дастгирӣ мекунед навораҳои моро ва харидор мекунед. аммо худият дастгир кунед хубтаре. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.